тоҷикистонро мамлакати биҳишт осо мегӯянд. имрӯз растаҳои бозори вилояти суд ва дастурхони мардумро меваҳои шаҳдбори ватанӣ зеб медиҳад. сокинон ин неъматҳои табиатро тару тоза истеъмол мекунанд ва барои зимистон низ ба таври хушк кардан ва омода намудани консерваҳо, сабзавоту меваҳои тару тоза захира мекунанд. тобистону тирамоҳ барои ҳар як кадбонуҳ мавсими ҷамъу бастабандӣ, хушконидани меваю сабзавот ва дигар зироатҳои кишоварзӣ мебошад. захираи маҳсулоти кишоварзиро барои гузаронидани давраи зимистон сокинони вилоят бо тарзу намудҳои гуногун анҷом медиҳанд. агарчанде номгӯи маҳсулотро бо роҳи хушконидан ва ё дар шароити сардхона ба таври тару тоза захира намоянд, усули дигари маъмул ин консервакунонӣ, инчунин омода намудани афшураю шарбат ва хӯришу мураббо мебошад. имсол низ сокинон бо истифода аз шароити мусоид дар ҳар як хона аз помидору бодиринг, карам, мевагӣ ва дигар намуди маҳсулоти кишоварзӣ, хӯришҳои гуногун, мураббо, консерваҳо ва шарбату афшура омода карда истодаанд. бояд гуфт ки қоидаҳои санитарию беҳдоштӣ қатъӣ риоя гардида, занону духтарони ҷавон аз рӯи тавсияи нафарони соҳибтаҷриба амал менамоянд. робия ҳоҷибоева сокини шаҳри Бӯстон буда, ҳамасола дар мавсими тобистону тирамоҳ бо истифода аз фаровонӣ ва арзонии меваву сабзавот беш аз 200 адад зарфҳои шишагии консерва маҳкам мекунад. дар суҳбат ба мо гуфт ки ҳамасола барои зимистон худаш зарфҳои шишагии пур аз меваҷоту сабзавотро бо риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ омода мекунад. қаҳрамони мо илова намуд ки дар мағоза ҳам чунин консерва вуҷуд дорад, аммо нархи он на ба ҳама дастрас аст ва маззаи консерваҳо аз маҳсулоти худамон тайёр намуда беҳтар аст. моҳҳои сарди зимистонӣ аҳли оила аз ин консерваҳо истифода мекунанд. мо аҳли оила ҳамасола барои зимистон гузаронӣ шарбатҳо аз меваҳои тару тозаи тоҷикистон мураббоҳо месозем. бо келину набераҳо зиёда аз 100 то 200 то барои зимистон гузаронӣ маҳкам мекунем. бо кӯшиш мекунем ки ҳама аз бозор нахаранд, маҳкам кардагиҳои худашонро истифода баранд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пайваста ҳидоят мекунанд ки сокинон бо истифода аз имконоти мавҷуда маҳсулоти гуногуни хӯроквориро захира намоянд. мусаллам аст ки сабзавоту меваҷотро ба таври консерва намудан ба муҳлатҳои зиёд нигаҳдорӣ кардан мумкин аст. аз ин хотир дар ин рӯзҳои тобистонӣ дар назди биноҳои истиқоматӣ дар маҳаллаҳои шаҳри Бӯстон мушоҳида мешавад ки занону бонувон дар назди дегҳои бузург машғули таҳияи консерва ҳастанд. маҳсулот ва зарфи шишаҳоро аз бозор харидорӣ карда дар хонаҳои худ машғули захираи консерва мешаванд. имрӯзҳо дар кулли маҳаллаҳои шаҳри Бӯстон барои зимистонгузаронӣ занону бонувони маҳалла аз меваю сабзавот ва меваҳои тобистона консерва карда захира карда истодаанд ва бар замми ин занони маҳалла барои омӯзонидани насли наврас аз лиҳози ҳунарҳои дастӣ, болишдӯзӣ, кӯрпачадӯзиро барои духтарону занон омӯзонида истодаанд ва ҳамчунин ба шарофати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон гулпарварони маҳалла бо гулҳои мавсимиро кошта тухмӣ карда ба пешвози истиқлолият омодагӣ дида истодаанд. робия ҳоҷибоева мегӯяд ки хонавода муҳимтарин мактаби урфу одат мебошад. инсон қадамҳои аввалини худро дар оила гузошта равиши маънавию ҷамъиятӣ, муносибатҳои байни инсонӣ, сифатҳои ахлоқию сиёсии шахсият он ҷо инкишоф меёбад. маҳз дар хона фарзандон ба камол расида, дар ҳастии онҳо хислатҳои неки инсонӣ, қобилияти бадеиву эҷодӣ, нерӯи маънавӣ ва зебои фаҳмӣ, муҳимтар аз ҳама меҳнатдӯстӣ инкишоф меёбанд. вай афзуд ки бояд волидайн барои дуруст ба камол расонидан ва таълиму тарбияи фарзандонашон диққати аввалин дараҷа диҳанд ва ба онҳо ҳама ҳунарҳоро омӯзонанд. гузориши шаҳодат расулзода, рустам нигматов ва шоира мубинзода аз шаҳри Бӯстон барои барномаи иттилооти ахбор.